Ки ҳамин Шон МС дар рӯи ҳамин записи шумо туф кардагира буромадага. Чӣ қадодувор мекунам, меги айдар бердам ҳамхелӣ бошанд ё ки набошанд. Чӣ ба ту канали Шона чанд бор удалить кардӣ ва канали ҳаматарафа тиҷӣ имрӯз ки пешравӣ? Як савол, ака, ҳамин НС компания чия? Меҳробод.ком тақдим мекунад. Салому алайкум, подписчикои Меҳробод.ком. Ва имрӯз дар барнома аз яке меҳмони шинохтаи мову шумо, ки Аҳлиддинҷон ҳузур доранд. Чандин саволҳое, ки пешкаши Аҳлиддинҷон мегардад, хоҳиш мекунем, ки озодона ҷавобшо ба мо мерасонед. Насиб. Сарпарасти мо НС компания. Аз рӯзе ки шумо блогер шидагӣ, дигар репаристо метарсанд, ки ба студияи шумо биёянд. Аввал, ака, салом алайкум. Сози хуби, ака. Акаҷон, инҷа бишин, мо чӣ қа меҳмон дорем инҷа. Саломат. Дамус креслаш кастагӣ мешинда, баъд мезанам, он қайё бишинам. Рости гап, чӣ хел одат кардагӣ ба ин устали шикастагӣ, шишта наметавонем. Офарини шумо, офарини шумо. Бовар кунед, ман нав ба қадри репаристо расидам, ин қадар азоб доштиям. Аз рӯзе ки шумо блогер шиде, тамоман ҳамин репаристо метарсанд ба студияи шумо омадан. Рости гап, хай, чанд муддати чанд сол аст, ки дар ҳамин соҳа кор мекунем. Ҳастанд реперое, меоянд дар дуям хоначаи 2 ба 3, 2 ба 2, чӣ қадодувор мекунам, меги айдар бердам ҳамхелӣ бошанд ё ки набошанд. Ҳар ду тиша пранк кардем, мондагӯш тарсидага накунам. Акма мумкин ки дигарро фикр кунанд, ки дар инҷа вақте ки шумо медоред студияи шумо, вақте запись да ҳолати запись кардан, мумкин ва ё шумо ягон тиёқшаб кунед, ягон чӣ кунед, на ё ки ҳамун намуди шумо метарсанд дигар? Не, ака, рости гап, бози ҳама ютуба часпидага, дигар ҳар як Дигар наметарсад, дигар наметарсед. Иҷа гуфтаги, ҳамин райна бигӯем, ки як бор дар бораи хар бухона мешавад? Хар? Ҳар пеши харш бурдем, бас нест, ака. Хай, яке дар бораи ҳавои як бор. Дӯст тавам, чанд сол шуд қатъи кор мекунем, яки як пранк шӯхиш кардем. Хай, ягон комментарий бидир нагирифт. Хай, дар бораи ҳама чӣ хон, дар бораи хар не. Дар бораи ҳамин хар барои ануму репаристои, мухлисои тиҷи, ҳамун дар бораи хар мехонанд. Як бор агар хоҳиши моро иҷро кунанд, як бор дар бораи ҳамун хар бихонад, беҳтарин мешавад. Вай симпо хондагай, фақати профессор хари ман шери навай. Беҳтарин. Як чизи дигаре ки мегӯм, ки бародар, ҳамин корота биё, мон мон, ҳамин дусета ҳамин репаристи ҳалолай мон, ҳамин корошона кардан гирам, бухонам, пешравӣ кунанд. То кая ҳавояро шумо ҳамин хел метарсонед? То кая ҳавоя намемонед хондан? То кая мазоқ мекунед? Ака, рости гап, ба ягон репер кордор нестем. Просто хай, як мешинем бекорӣ, як видео мекунем, партоем. Ду видео кардем, партофтем. Хай, на танҳо репер, мақсад, кадом одаме ки пешомаду хушомад, одамо мебинем, мақсад, шӯхибардор боша, ягон пранкш мекунем, ягон чӣ боша мекунем, пранкш мекунем. Намедонам, чӣ ба ҳама реперо не, ака, асос дар ҳамин сфера қатъи реперо запись мекунем, чӣ мекунем, асос ҳамин чия таксисторам мекунем, чӣ боша кардагим, дар канал мепартоем. Ҳамин шумо барои ҳамин реперистое, ки шумо мисол меянд, запись меоянд, шумо ҳамин муомилаи шумо мисол ҷиддӣ аст ё ки ҳамин айрӯе ки биёянд, ҳамин дар мо запись кунанд гуфта, барои ҳамон хотир шумо оя пешвоз мекунед? Не, ака, чӣ ба чой ҷӯшон меёрам, авқотшон меёрам, чӣ ба як кас мекунам? Хайхе ки боша, барои ҳамон мухлисон мегӯяд, кадоме ки реп хонданӣ бошанд, ба студия Аҳмадҷон биёянд, репи беҳтарина запись мекунанд, инҷа авқоти бепул буданд. Як чизи дига мегӯяд, чанд комментариятона, комментариёи гапҳое ки шумо бад навистагиан, удалить кардагӣ? Дута. Чӣ навистагӣ буданд дар ҳамон ҳолат? Чӣ навистагӣ буданд? Метавонед ки озод гап? Вақте ки рай набурдем, ба коробка гуфтем, день рождения мебарем, 300 долларда гирифтем, байни огород бурдемшу, дар байни огород мондемша. Асос уҷа плани хеле буд, ки мо гуфтем, мебарем, дар дури ягон дигар ҷо мемонем, ки такси ба кала нагирем. Вай тарсид. Мо гуфтем, ака, видео мекунем, ба кала нагирем, кор серьёз не. Ҳамун сабаб бурдем, байни огородам мондемушу. Ҳамҷа чӣ қадр удачно омад, ки як хара мондем. Он хара унҷа худи буд. Именно ҳамунҷа ғалтам қабулдаш нема. Барои дар бораи ҳамун шумо да гапҳои безеб нестанд. Не, гапҳои безеб не, мақсад. Барои ҳар қой комментариҳои шуморо хондем, ягон гапи безеб намеёбем. Дитта ҳам агар даркардагим. Не, фаҳмида мешавад, ки кадоме ки шуморо гапи безеб менависад, кадоме ки шуморо ҳақорат мекунад, фаҳмида мешавад, ки шумо ҳама удалить мекунед. Не, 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 ака, ҷа як гапа ки дизлайка блогеро мемонанд, қати реперо, кадом одаме ки канал дора, айбахида дизлайк мемонанд. Баъд комментариҳои безеб менависонанд. Бовар кунед, рост мегӯед, ки ай шиштанам миёнума дар гирифт. Ҳами ака, биши то аз ки шумо ҳами хел чӣ шиде, блогер шидеву ин қадар омад дорӣ, то кай дар устул шикастагӣ мешинӣ? Ака, оқай намудам, ду се рӯз дига нафаҳмидем. Рост дига, бовар кунед, дилам беҳад месӯзад, ки ҳамин Арвинҷон беҳад устоли шикастагӣ мешиста. Рост дига, офарин, гирдохума дар гирифт. Ин даф пеш ай пранкот ягон мулорам биё, ки ҳамун шахсое ки метарсонӣ, ҳаварам бо чилёсин кунад. Рости гап, акаҷон, ӯ рӯзо як пранк кардем дар дури ҳами студия. Як мор овардем, дар кабинка мондем. Як репер омада штаки буд ҳаминҷа. Ма так телефон ма гирифтем, берун буромадам, дарро маҳкам кардам, гуфтам, озам миём. Ва штаги буд тоқа. Баъд телефон кардам ай берун, ки ҳамун дури кабинкара би шапкаи ман мондагия, кепкам ё ки не. Баъд ӯ бача вақте ки ҳозир ози ака гуфту, телефон дастида қапи, вақте ки дари кабинкара ҳой кард, дар дури мора дид, бас кай давидем, се-чор нафара даромадем, ҳуш қариб рафт, мора дида. Ака, мо аз сабабе ки кам тарпас ҳамун одам соз шава, ба пора гарда ва видео шада канал мепартем. Ага, хай, худо надора. Ӯ кардагӣ боша, ҳамун мулоро файрод мекунем. Дар ҳамҷа хонум. Хай, ки шумо ҳамин хеле мекунед, ки агар ман ҳозир ҳамин қадр шиштагиам, тарсидастам, ки ҳозир ҳамун мор аз таи пои ман набуроя. Ака, камтарак биши, дига хел мешава. Илтимос. Охир барнома. Ардинҷон, Ардинҷон, илтимос, ҳамин мана натарсон, ки ман гирдаи сахт надорам, лекин ҳамин худат хоҳиш мекунам, биё, илтимос, дар ҷод биши. Хай, Рост гап, меомад. Дар каналот примерно чандта дизлайк доред? Общий? Общий ҳарка намедонам. Ҳар як видео 100-та, 120-та мегира, а так 12-10 ҳазор лайк мегира, 100-та, 150-та дизлайк мегира. Ҳавоиро худат медонӣ, ки ҳавои низ чақари мо мондагӣ. Ака, мегӯм, ки блогеро опасный. Фаҳмида меша, ки нисфи ҳавои мо мондагӣ. Ҳозир ака, байни блогеро дар ҳамин хеле ки ака, ма нав ака дар ҳамин соҳаём навам, мақсад ҳама тараф аҳамият медиҳем. Ҳамин хеле ки видео як кас, ака, камта просмотр гирифт, дигарош пишта вай сир мекунам, мегиравам, тахакаф мешан, ки вай просмотр гирифт, мо не. Ана хеле, ака. Шон МС дар план барои пранк кардан ҳаста? Шон МС дар як пранк кардани будем. Рӯз дига бечора мошин шада дузо бенастроение, камтарак суд бахш биям, ҳаст план. Ҳаст. Ба гуфти ту, блогеро зур кие? Не ки, илтимос, хита таъриф накун. Як команда соҳа наоги нав чор панҷ видео кардагима. Хай, блогер ага бигем, дар соҳаи пранк, пранкҳое ки мақсад просмотрҳои зур мегира, Рустама ҷаҷа чақчақ гапу чапдай ва я. Хай, ҳаста блогерое ки бисёран, ака. Блогер оз, ака, кадоме ки ҳами 20 мегабайт гирифт, канал кушод шуд, дига блогер мегирад. Бояд блогер нест ку, бояд фикрҳои хита кунӣ, корҳои хита кунӣ. Ака, ки дар ин соҳа камол навем, ака, намедонем. Ягон блогере ҳаст, ки дар ҳаққи шумо, мисол, гапҳои ноҷо навистага, ҳақорат кардага, шояд ягон гап гуфтага, ягон чизе гуфтага ҳаст? Кия, озод гуфта метавонӣ, кия? Так, блогер. Хайна, номшо намегирӣ, примерно гуфта метавонӣ, ки мисол чи дар чӣ бора гуфтага, чӣ гуфтага? Хай, хай, нависум, ки мебарем, окунам, барем, ягон кор бори дига кунем. Ва ман дуромадам, ссылкаи каналаш дуромадам, дидам, видеои хеле ки фирдаги, ака, дар сабаби камо чӣ намешава, ҳарчи нависумдагиам. Хай, ака, аҳлинҷони хеле ки шахсое ки чӣ гапҳо мекунанд, чӣ ҳақоратҳо мекунанд. Хай, кӯшиш мекунӣ, ки дар дил намегирӣ, ҳамин хелат. О, ака, вообще дар ҳамин соҳаи санъат, ака, агар хоҳӣ, ки як мисол камтар чӣ кунӣ, қати курухта кур мегирӣ, қати карухта кар мегирӣ, қати гунгухта гун мегирӣ. Барое ки рости гап, чандин нафарое ҳаста, ки мо историяҳошо мехонем, мақсад пранк кардаган, дигар дигар чизо кардаган, дар бораи вай ҳамон комментариҳо вақте ки мехонӣ, рости гап, як кас гапи хуб навистагӣ бошад, чанд нафар ҳақорат мекунад, душманӣ мекунад, чӣ мекунад. Лекин ҳаст ҳама одамое, ки бо мисол дар роҳи шумо душманӣ кардагӣ бошад. Лекин ман ҳамин як савол шумо метиҳем, ки шумо дар ҳаққи ягон кас гапи ҳақорат навистагӣ ҳастед? Худтон блогер, худтон чиз ҳаст, дар бораи ягон кас ҳақорат кардагӣ ҳастед? Як сол пеш дар таги як видео як комментар нависондагӣ будам, ҳама гап ҳаққа нависонда будам. Як кас мондагӣ буд видеора, обложкаш обложкаи дигар чӣ буду, дигар чӣ буду, гӯш медод, дигар чия. Ва ман нависондам, ки мақсад ҳақорат чӣ кардам, мақсад кӯри шумо шуда кора ва барои просмотрш, дигар дигар. То қама несо, ки мақсад як видео, масалан, агар бинам сурати зура 100 000 одам мебинад, не ки меяд дурва, дигар чия. Ҳамин хотир нависондагӣ будам як бор дар ҳаёт. Дар вақти корӣ дар ҳамин студия шахсое, ки мисол овоз сабт мекунанд, записи овоз мекунанд, ягон реперисто дар ҳолати хондан ягон мақсад ки асабонӣ кардагия шуморо? Чанд боро мисол ҳаз кардагия, лекин ҳаст ҳамон одаме, ки дар рӯи ҳамин записи шумо туф кардагира буромадагия? Нест ҳамин хел? Кори шуморо мисол наҳзадагӣ буромадагия ҳаст ҳамин хел? Дар история ягон репер гиря кардагӣ дар вақти запис? Не, хай, маъқул мушудагия, хеле мақсад гапҳои зур гуфтагия. Ҳамин обычно шумо запис мекунӣ, гапҳое ки ба мегӯяд, дар ақли одам тоғри намегирад. Дар ҳамон ҳолатҳо дар эҳсосот гирифтагӣ, гиря кардагӣ ҳастӣ? Чӣ кардагӣ аст? Не, агар ака хеле фаҳмида мешавад, ки хеле гира кунӣ, ака, хеле гира кунӣ, ай сар то бигар, магар мишин гира кунӣ. Гиря кардан мегирам, нашида ҳамин? Лекин ман бовар намекунам, ҳаста шумо, барои ки дар чеҳраи худат маълумае, ки ҳамон ҳолатҳо мешавад. Не, ака. Лекин рост ша гап зан. Не, гира накардагим ягон бор. Дар ҳаётат ягон бор гиря кардагӣ нестӣ? Хай, дар майдаки барои эҳсосот гира мекунӣ. Хай, ҳамон майдакида як бор ҳаминҷа озод кард, чӣ хел майдакида чӣ гуна гиря мекардӣ, чӣ хел гиря мекардӣ? Ҳамон метавонӣ тақлид карда, метавонӣ ҳамон гиряи кӯдакида тақлид карда метавонӣ? Футбол машқ мекардам, як бозида замин намондам, гиря кардам. Синф чанд, шаш будам, панҷ будам. Чӣ ба ту канали Шона чанд бор удалить кардӣ? Ягон удалить накардагим мо, ака, ба худо, дар дури ютуб ягон маълумот надорам. Ҳамин ка медонам, ки видео мефурам, наоборот, бо шон видеои мара чӣ мекунам, дастгирида беҳтарин шахса. Ҳозир шумо, ба маълумоти шумо, чӣ хеле ҳамо реперистое, ки ҳозир мехонанд, дар студия мисол сабти овоз мекунанд, аз ҳама беҳтарине, ки мо гуфтем, ҳамон пурмазмунтарине, ки реп мехонанд, дар мисол дар бораи мисол ҳаёт, дар бораи ҷавонӣ, дар бораи ишқу муҳаббат, ки бисёртар дар бораи мисол ҳамин модар, дар бораи падар, дар бораи зиндагӣ, ҳамин репора бисёр пешкаши мисол шунавандагон мекунанд? Шонай, шонай. Ай соҳаи масалан зиқи темои лиричный шонай ҳастай. Масалан, ами, допустим, ягон ака таъриф нест, ман гапи ҳаққа мегӯм. Вақте ами райнам чӣ мекунад, дар хеле темои бисёр хирсандида ваям зур ака. Хаям бисёр репер ака, бисёр, бисёр репер. Лекин ман ҳамин рости гап, ҳамин як чанд нафар қатӣ шиштем, дар ҳолате гуфтанд, ки ҳамин кадом реперисте, ки реп мехонд, тамоман маъқул набуд. Рости гап, гӯш намекардан, чие гуфта, мисол, ҳамн тамоман мазмун надорад, тамоман мисол барои гӯш кардан ҳамн вақтам дар кор ҷудо кардан дар кор нест. Лекин дар ҳолате, ки ҳамин Шон МС вақте ки дар баромад кард, суруд хонд, бовар мекунӣ, ҳамин бениҳоят ҳамин сурудҳои пурмазмун хонд. Аз баъд аз ҳамин Шон хондан хаёл мекунем, ки ҳамин репхонӣ дига хел шид. Лекин ҳаст ҳамон хел одамое, ки репи ҳавай тамоман маънӣ надорад. Киё ҳастанд? Ошиқӣ мекунанд, лекин медонастан чӣ хондастан. Як тараф мо гӯш кардем, рости гап, дар бораи кӣ хондагиа? Ибода? Адиба. Адибаи хиёнаткор. Адибаи хиёнаткор. Адибаи хиёнаткор. Не ки хиёле мекунем, ки ҳами хел ба аламе хондагие, ки намедонам, ки вая чи адиба чӣ хел партаи ки дад кардагиа. Шумо мака, рости гап, як рӯз кадоми ссылка м рӯй кард дар Ютуб, мешиноси, гуфт, дуромадум, ҳамон аввал охирон бо гӯшадаги мавай шид. Дар соҳаи реперистӣ Реперистӣ. Дар соҳаи реперистӣ реперо дастгирӣ мекунӣ ва дар соҳаи блогеро ҳаст ҳамун шахсое, ки худо дастгирӣ мекунӣ? Ака, рости гап, ё ки дигаро ори бахилӣ мекунӣ? Не, ака, рости гап, ман ҳозир наметавонам гуфта, ки то ман блогерам, барое ки мака наомаги ду се чор панҷ видео кардагиам, ман ди видеои хидмат нав кардагиам. Ака, ман дар ҳамин соҳа, ака, навом, дар ҳамин соҳа навом. Дар ягон репер бахилӣ надорам, дар ягон блогер бахилӣ надорам. Ин ҳамон рӯзо як додарак мо дар канал шудем, ҳаматарафа тиҷи, масалан, омад, гуфт: «Ака, масалан, хелеам хеле майли, мо дастгирӣ дорем». Каналаш ки шудем, ҳаматарафа тиҷи, ваям мақсад. Канали ҳаматарафа тиҷи. Мақсад. Метавонанд, ки тамошобинони мо имрӯз дастгирӣ кунанд ҳаматарафа. Рӯзои наздик видеои нав нав мебурӯям. Аку, барои чӣ мақсад ҳаматарафа мондем? Барое ки мақсад як чиз, мақсад ҳамун соҳаи худаши бояд кунам. Барои ҳаматарафа кардем, ки ҳама чи ҳамҷо барои мақсад хай совет пурсака гуфтем, ки хелам хеле ки беҳтарин. Рости гап, иққар таърифе, ки худат кардӣ, дилмон сӯхт. Магарам ки ҳамун канали ҳаматарафа тиҷида мо подписаться кунем, ки ҳамун дастгирӣ кунем ҳамун шахсам. Ссылка шам бимонед. Ссылка шам беҳтарин. Не, мақсад, агар дастгирӣ кунем блогера, бисёр ҳам хуб мешавад. Барои чӣ ки мақсад дахмон, ака, нав интернет фаровон шудиста. Ҳамин як 4 сол пеш, ака, мақсад, мардум хунда дар Ютуб набуд, барое ки интернет қин буд, ака, дастрас кардан. Барои ҳамин хотир ҳама дар ҳамин чӣ буд, якум легенда будам, баъд Одноклассники шид, баъд Вайбер шид, баъд Имо шид, Ватсап шид, ҳама усуса шидист, ака. Ҳамин як сол пас мебинем, ки интернет полный худ безлимит мешавад, бесум мешавад, баъд дигар менишинем. Ҳамин хотир кадоме канал шояд дар оянда буд мекунад, кор мекунад. Беҳтарин. Шумо барои канали меҳробод.ком, ки имрӯз шуморо даъват карда ба ҳамин барнома, чӣ гуфтаниҳо доред? Хай, чӣ гуфтанем, ака? Ша ҳам кара, ҳам куру, ҳам гӯм гира, ҳай кна пеш, фақат пеш. Видеои нав куна, масалан, ягон чизи нав куна, мардум да қабул куна, чӣ бан дастгириш мекунанд, ҳама дастгириш мекунанд. Агар чизои хуб куна, нав куна, ҳамин хотир ҳама дастгириш мекунанд. Баъд мақсад, боз ҳамин соҳаи химон ҳамин хеле, ки як кас як чи партов, ба повтор на ҳамура копия карда дар дигарон фидан мекунад. Ҳамин кор дар кор нест, ака. Мақсад, ҳамон одам расход мекуна, мақсад, ҳамон қадар материал чи мекуна, мекуна и дар каналаш мепартоя, як кас дигар мегира, бо дар канали худаш мегира, ка вай и меҳнати одама и мегира охир. Ҳамин хотир ҳама чизои хича куна, вай бо хуб бибар мешавад. Шумо ба ширкати муштараки НС компания шартнома доред? Ягон шартнома? Ака, саҳар омад, ака, рӯзка би қамар, ака, хеле кард, ки дурӯғ мекуна, ки гуфт, гуфт, ман гуфтам: «Хай, гап мезанем, скидка, скидка». Ҳамин 2 моҳ аввал скидка мекунем, аблава. Ташаккур мегӯем барои иштирокатон. Саломатӣ барои шумо таманно мекунем, бурдбориҳо ва пешравиҳо, ҳама хушбахтии зиндагиро барои шумо таманно мекунем. Имрӯз ки тамоми, мисол, подписчик ои, мисол, канали меҳробод.ком, ки имрӯз тамошо мекунанд шуморо, албатта, мо хоҳиш мекунем, ки кадоме ки мана каналҳои беҳтарин доранд ва канали ҳаматарафа тиҷӣ имрӯз ки пешравӣ карда истодааст, мехоҳем, ки бо канали меҳробод.ком ҳамаи онҳоро дастгирӣ кунем якҷоя. Мо ҳам дар бари шумо ҳастем. Бародарои азизу гиромӣ, подписаться ву лайка фаромӯш накунед ва интизори навигариҳои канали меҳробод.ком ва ҳаматарафа тиҷӣ бошед. Ташаккури зиёд. Сарбаланду хонабод. Ташаккури зиёд. Ака, ба фикрам, дар пеши гап, ака, ба фикрам, қатима гапзани қинди бачи чи хел барандаи туи ма як одами кучагӣ. Не, не, ҳамаш хубай. Сарпарасти ширкати муштараки НС компания Неъматуллоҷон ҳастанд, ки имрӯз ки ҳамаи моро даъват намуданд дар ин барнома. Ва барояшон пешравӣ ва комёбиҳои зиндагиро таманно. Як савол, ака, ми НС компания чия? НС компания. Неш нематай, арусуш кия? Ако, и арусуш чӣ буд, сана. Бас.